барои таҳияи як барномаи вижа дар мавзӯи роҳгарди, давидан ва машқҳои пагоҳирӯзӣ мо хостем субҳи барвақт ба боғу гулгашт ва хиёбонҳои пойтахт бароем. нахуст лаби дарёи душанбе рафтем ки бисёр ҳавои форағ ва муҳити ором дорад. чун мебинед хурду бузург ба пиёдагардӣ ва давидану дигар машғулиятҳои солимгардонӣ пайвастагӣ доранд. аслан роҳгардӣ яке аз оддитарин вале фоиданоктарин навъи фаъолияти ҷисмонӣ барои солимии инсон ба ҳисоб меравад. он барои ҳама синну сол мувофиқ буда бе таҷҳизоти махсуси варзишӣ анҷом дода мешавад ва таъсири хеле зиёд дорад. من از اول خود جوان بودم یاش بودم میدویدم حاضر قدم بزنم راه میگردم. این ورزش دویدن بهترین برای سلامتی انسان از همه داروی بهترین این ورزش است. من مدت چند سال است که همین کار را کرده سام. امروز کوتاه آمدم یعنی تا خدا که سمسی میرفتم مثلا پوز بعد دفتر خونه برمیگشتم. اگر من کدام روزی که به همه کار مشغول نشوم صبح خودم لنگ چیز میکنم ناراحت هستم بیمار به حس میکنم. انا همین سحریا خسته آماده قدم زدن در کار است که شکر من با این سن سال من برگشته صدا. اکنون مخفی نباشد چند رفتید و خود رو حالا چگونه حس میکنید؟ من 85 بار 41 سال تولد دارم. табре медонед ҷомеаи солим аз насли солим сарчашма мегирад. хушбахтона дар ин субҳи барвақт як гурӯҳ ҷавононро вохӯрдем ки ба обутоби бадан машғул буданд. дар умум машқҳои пагоҳирӯзӣ на танҳо баданро аз ҳолати хоб бедор мекунад, балки ба инсон нерӯ, рӯҳияи хуб ва омодагии ҷисмониву зеҳнӣ мебахшад. ҳар як амале ки субҳи барвақт иҷро мешавад кори бофтаҳоро хуб намуда мушакҳои баданро пурқувват менамояд. من هر سحر با همه دویدن مشق کردن مایلو میدوم سلامتی خوب شده است. شکلی از اون مرتب شکلی تنگی و دن ورزش قطعی مشغوله هر سحر. امروز ما باغ‌های خوب داریم، گشت‌های خوب داریم. ما از مردم تکلیف میکنم که بیان مواد که با ورزش مشغول شوند سلامتی خود را نگاه دارند. اساسا من راهگردی میکنم بعد مشق بدن. حالا چند سال شد که من با همین مشغول میباشم سلامتی خودم را نظم نگاه داشتم با ادامه میدم. омина одиназода корманди шабакаи аввали телевизори тоҷикистон аст. ӯ ҳар субҳ дар боғи фарҳангию фароғатии алишер навоӣ ба давидан ва машқҳои сабуки ҷисмонӣ машғул аст. тавре омина мегӯяд ҳавои фораму муҳити ороми ин ҷо ба ӯ нерӯи тоза, рӯҳияи болида ва қобилияти баланди эҷодӣ мебахшад. албатта зан модари тоҷик бояд ҳамеша солим, қудратманд, нерӯманд бошад, зеро модари солим насли солимро тарбия менамояд. аз ҳамин рӯ ҷавондухтаронро низ мебояд ки ҳар субҳ ба варзиши бадан машғул шаванд. масалан ман ҳар саҳар соати 5:30 аз хона мебароям бо умеди варзиш кардан ва варзиш мекунам, бадани худро обутоб медиҳам ва ба хона бармегардам, боз дубора меоям ба сари кор. хуб албатта ин на танҳо ба ман дахл дорад, балки ба тамоми ҷавонон ва модарону заноне ки ҳастанд, ба ҳамаи онҳо низ дахл доранд ки ҳар субҳ бояд
инсон ба машқи пагоҳирӯзӣ яъне машғул шавад. машқҳои субҳгоҳӣ барои ин гулдухтари варзишдӯст на танҳо василаи нигоҳдошти саломатӣ, балки калиди оғози як рӯзи пурмасъулияти корӣ ба ҳисоб меравад. албатта чуноне ки мо мебинем дар тоҷикистони мо ҳамаи имконоти мусоид барои варзиш кардан фароҳам аст ва ҳамаи нафароне ки мехоҳанд ба варзиш машғул шаванд, новобаста аз сину сол хурд ё бузург метавонанд ки ба варзиш машғул шаванд, яъне аз боду ҳавои тозаи кишвар истифода баранд, аз боғҳои фарҳангиву фароғатӣ истифода баранд, зеро боду ҳавои тоза боз ба ҷисм нерӯи тоза мебахшад. Машғул шудан ба машқи пагоҳирӯзӣ на танҳо ҷисмро қавӣ мекунад, балки рӯҳияи комил ба инсон мебахшад, ки дар давоми рӯз бо рӯҳияи баланд ба корҳои худ машғул шавад. имрӯзҳо дар боғҳои фарҳангию фароғатии пойтахт таҷҳизоти махсуси варзишӣ насб шудааст, ки сокинон метавонанд дар баробари истироҳату фароғат ҳамзамон ба машқи бадан низ машғул шаванд, ки чунин имконият воқеан ҳам барои бунёди ҷомеаи солим таъсири хуб мегузорад. ташаккури зиёд шукрона аз соҳиби истиқлолияти давлати миллат мекунем, ки имрӯз дар шаҳри душанбе чандин боғҳои фарҳангиву фароғатӣ бунёд гардид ва дар ҳамаи ин боғҳо имкониятҳо ҷиҳати машқи пагоҳирӯзӣ, тамрин ва дигар имкониятҳо ҷиҳати истироҳату фароғати шаҳрвандон муҳайё гардидааст. ҳамеша ҷонибдори тарзи ҳаёти солим ҳастем ва ҳамеша кӯшиш мекунем, ки дар баробари корҳои эҷодӣ ва корҳое ки дар корхонаҳо нишаста кор мекунем, аз субҳи барвақт саҳаре ки фазои хубу ором аст дар мамлакати мо истифода карда ба тамрини машқи бадан машғул шавем. Машқ аслан ба инсон қувва, нерӯ ва як ҳофизаи хубро метавонад эҳдо кунад, ки вай дар тамоми рӯз бадан ба қувват шавад ва ба дигар корҳое ки дар пеш дорад онҳоро хуб ба сомон расонад. дар донишгаҳи тарбияи ҷисмонии тоҷикистон новобаста самти фаъолият ҳар рӯзи шанбе бо ҷалби васеъ устодону омӯзгорон теренкур, роҳгардӣ ва машқҳои пагоҳирӯзӣ роҳандозӣ мешавад, ки ин раванд метавонад барои донишҷӯён намунаи ибрат бошад. маъмулан қувваву тавону нерӯи шахс дар синни ҷавонӣ бештар аст ва бо гузашти солҳову боло рафтани сину сол тавони инсон низ камтар мегардад ва бештари маврид ҳатто бо боло рафтани сину сол шахсро бемориҳои гуногун таҳдид мекунад. аз ҳамин лиҳоз тамринҳои доимӣ метавонад садди роҳи бемориҳо гардад. аз солҳои пеш анъана шудааст, ки дар донишгаҳи тарбияи ҷисмонии тоҷикистон ба номи ҷавонпаҳлвон Саимӣ Раимов байни устодону омӯзгорон ҳар рӯзи шанбе, яъне ки охири ҳафта, машқҳои пагоҳирӯзӣ гузаронида мешавад. ногуфта намонад, ки муҳити донишгаҳи тарбияи ҷисмонӣ бисёр як муҳити зебо барои машқу тамрин, ҳавои тоза, дарахтони зиёд, яъне ки ҳамчун осоишгоҳ дар назар гирифта шудааст. новобаста аз ҳама корҳое ки дар зиммаи худ доранд, охири ҳафтаро барои гузарондани машқу тамринҳо бесаброна интизоранд.
фикр мекунам ки ин иқдом яке аз иқдомҳои беҳтарин ба назар гирифта мешавад ва барои донишҷӯён, барои насли наврас ва барои аҳли ҷомеа як иқдоми шоистае мебошад ки дар оянда метавонад тарзи ҳаёти солимро дар ҷомеаи мо такмил диҳад. иҷрои дурусти тамринҳо ва ба таври лозима ҳаракат додани мушакҳо аз ҷониби мураббиёни соҳибтаҷриба ба иштирокчиёни машқҳои пагоирӯзӣ омӯзонида мешавад. ҳар як ҳаракат ва ҳар амали анҷомшуда дар субҳ манфиати бештар дорад. дар машқҳои пагоирӯзӣ ки дар донишкадаи тарбияи ҷисмонии тоҷикистон ба номи Сайдинурдин Раҳимов баргузор мегардад, бевосита бонувони донишкада низ дар ин ҷамъомад яъне ки машқи пагоирӯзӣ иштирок мекунанд. ҳар ҳафта рӯзи шанберо бонувон низ бесаброна интизор мешаванд барои оне ки зебоӣ, доноӣ, тавоноӣ аз варзиш аст гуфтанд. модари солим, оилаи солим, яъне ки аз модари солим фарзанди солим ба дунё меояд. мо талқин менамоем ки ҳамчун омӯзгор бонувон низ ба ин намуд яъне ба варзиш рӯ биёранд ва барои солим нигоҳ доштани оилаи худ ва ҷомеаи солим саҳми арзандаи худро гузоранд. роҳбарияти донишкадаи тарбияи ҷисмонии тоҷикистон иқдом пеша карданд ки ҳар рӯзи шанбе баъд аз анҷоми машқҳои пагоирӯзӣ миёни устодону омӯзгорон аз рӯи намудҳои мухталифи варзиш мусобиқаҳо ташкил намоянд ки ин раванд ҳам метавонад ба оммавият ва рушд ёфтани намудҳои гуногуни варзиш мусоидат кунад ва ба ҳамин васила омӯзгорон бадани худро обу тоб медиҳанд. роҳгардаи мунтазам гардиши хунро беҳтар намуда хатари бемориҳои дилу рагҳо фишорбаландиро коҳиш медиҳад. ҳангоми роҳгардӣ нафаскашӣ фаъол мегардад ва бадан бо оксиген хуб таъмин мешавад. ин ҳаракати сабук ба суфтани калорияҳо мусоидат карда барои нигоҳ доштани вазни солим кӯмак мекунад. роҳгардӣ мушакҳои пой, миён ва суту муҳраро фаъол намуда устухонҳоро мустаҳкам мекунад. дар умум ҳар нафаре ки ин падидаи некро пеша кардааст ҳамеша солиму пурқувват хоҳад буд. بسیار مشاهده می شود که هم از جهت هم از جانب متخصصان هم از جانب طبیبان توصیه داده می شود که بیشتر در برابر اینه که نفرانی که بیشتر مثلا با کارها مشغول هستند و وقت ندارند به تربیت جسمانی با ورزش مشغول شوند. از همه راه آسان‌تر و مهم این پیاده‌گردی است، ورزش پیاده‌گردی که این میتواند برای سلامتی انسان فایده زیاد دارد. همون یعنی که بیماری های دل و رگ ها رو یعنی که دیابت، قند، بیشتر بیماری ها را یعنی که پیشگیری کند و توصیه میدهند و این بسیار هم خوب است وقتی که شخص همون پیاده راه میگردد یعنی که در برابر آنه که همچون یک ورزش هم باشد باز برای همون بهتر نمودن خاطره یعنی که فکرانی بسیار هم سودمند است. مخصوصا همین صبح بروقت در همین باغ‌های بسیار هم زیبا و یعنی که هوای تازه داشته کشور ما بسیار هم مفید است راه گشتن یعنی که سیر نمودن. ба ҷуз таҷҳизоти варзишие ки имрӯз дар боғҳои фарҳангии фароғати пойтахт насб шудааст, ҳамзамон аз муҳити тозаву озодаи боғҳо сокинон истифода бурда дар ҳар канори он ба таври худ машқи бадан мекунанд.
тавсияҳои табибон барои шахсоне ки ба ҷурми камҳаракатӣ, фориғболӣ, гирифтори бемориҳои дилу рагҳо, буғумдард, миёндар шудаанд, ин аст ки ба тарбияи ҷисмонӣ рӯ оранд, зеро тарбияи ҷисмонӣ ин ҳолатҳоро бартараф мекунад. дар ҳама синну сол ва аз рӯи реҷаи муайян ба тарбияи ҷисмонӣ машғул шудан кафолати тани солиму рӯҳи болидаи шумо хоҳад буд.